салом дӯстон, аз рӯи натиҷаи мавсими футбол дар Аврупо имконияти футболбозоне ки ба ҷоизаи олии инфиродии туби тиллои мубориза мебаранд маълум мегардад. Роберт Левандовски, нафаре ки ду маротиба ғорат гардид, аз сегунаи аввал берун шуд. қаблан ҳам гуфта будем ки дар ин бора Карим Бензима арзандатар аз ҳар нафари дигар аст, аммо дар ин баҳс футболбозони Ливерпул Садио Мане ва Муҳаммад Салоҳро ҳам қуш мекунанд. эҳтимоли дар Лигаи Чемпионҳо ғалаба кардани дастаи Ливерпул ва бо тими мунтахаби Сенегал муваффақ шудани Мане як андоза интрига, яъне ангеза ба вуҷуд меорад. Онҳо вобаста ба ин ҷоизаи туби тиллоӣ дар ин мавсим ҳаққи ҳалоли Бензима аст. Акнун таваҷҷӯҳ кунед ба хабарҳои дигар. Дӯстон, футболи аврупоӣ оҳиста-оҳиста ба финиши худ наздик омада истодааст ва моро бозиҳои муҳими мавсим интизор аст. Дар Италия дар финали Кубок ду қаҳрамони пештара Ювентус бо Интер во мехӯранд. Дар Премер-лигаи Англия моро рақобати шадид барои афтидан ба Лигаи Чемпионҳо интизор аст. Дербии лондонӣ байни Тоттенхем ва Арсенал. Тамошои бозиҳоро бо 1x ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. бозингари дастаи Ливерпул Садио Мане метавонад фаъолияти худро дар Бундеслига идома диҳад. Наҳанги олмон дастаи Бавария ба футболбози сенегалӣ мароқи хуса зоҳир намудааст. Андешаи даъвати Манеро директори варзишии мюнхениҳо Ҳасан Салихамиҷиш дар сар мепарварад. Гуфта мешавад ки Садио Мане аз мавқеи худ дар Ливерпул розӣ нест. Ин бозингар ҳамеша дар майдон аст ва яке аз нафарони асосӣ дар дастаи Юрген Клоп ба ҳисоб меравад. Аммо дар мавриди шартномаи нав ӯ ҳам мушкилӣ дорад. мавзӯи матраҳ ин аст ки қарордоди кунунии Мане тобистони соли 2023 ба поён мерасад, аммо ҳеҷ кас ба ин диққат намедиҳад. ҳама ба Салоҳ ва тамдиди шартномаи ӯ банд ҳастанд. роҳбарияти Ливерпул бо таваҷҷӯҳи зиёди худ ба Салоҳ шояд Манеро аз даст бидиҳанд. Бавария аз ин вазъият метавонад манфиатдор бошад. аллакай бо намояндаҳои футбол гуфтушунид сурат гирифтааст. дар ин суҳбат яке аз мавзӯи асосии Садио Мане ва ояндаи ӯ буд. саволе ба миён меояд ки чаро Бавария ба ин футболбоз таваҷҷӯҳ мекунад, чунки агар Левандовски аз даста равад, Мане ҳамлагари марказӣ нест. Аслан ин трансфер шояд ба ҷои футболбози дигари мюнхениҳо бошад. Серж Гнабри то ҳол шартномаи нави Баварияро қабул накардааст. дар сурати рафтани ӯ ма Садио Мане варианти асосӣ барои пур кардани мавқеи ӯ хоҳад буд. бисёре аз коршиносони соҳа бар он ҳастанд ки ҳатто агар ҳамин тобистон ҳам қарордоди Мане бо Ливерпул тамдид нашавад, ӯ дар сафи мерсайдиҳо ҳунарнамоии худро идома медиҳад. чаро ӯ бояд лигаи беҳтаринро монда ба чемпионати як даста равад? сабабҳои нарафтанаш ба Бавария хеле зиёданд. аз ин рӯ дидани ҷуфти Сане Мане дар Бавария эҳтимоли кам дорад. аммо агар Мане маҷбур гардад ки ба дастаи дигар Барселона дарҳои худро барои ӯ боз нигоҳ медорад. ба иттилои Мундо Депортиво дар ин миён варианти дар Испания идома додани фаъолият барои бозингари сенегалӣ пайдо шуд ки ин ба ҳақиқат наздик аст. дар он ҷо Мане метавонад беҳтарин бозингари африқоӣ шавад ва ҳам шанси соҳиб шудани туби тиллоӣ барои ӯ бештар хоҳад буд. Барселона ҷои хуби идома додани фаъолият аст ва ин проект бо хавфи зиёдтар ба бозингарон умед мебахшад. баъд аз он ки дастаи Манчестер Юнайтед ба Лигаи Чемпионҳо рохат гирифта натавонист, суоле ба миён омад ки оё Криштиану Роналдо дар сафи девҳои сурх корномаи худро идома медиҳад ва ё аз Манчестер меравад? Ба ин суол то ҳол ҷавоби дақиқ пайдо кардан душвор аст, аммо тибқи хабарҳо худи Роналдо ба ҳамдастагонаш гуфтааст ки дар Манчестер Юнайтед танҳо дар ҳоле мемонад ки агар сармураббии нави Эмил Эрик Тен Хаг барои кор кардан бо ӯ омода бошад. мутахассиси нидерландӣ бояд бозингари португалиро дилпур кунад, барояш эҳтиёҷ дорад. аслан дар мавсими ҷорӣ агар ба голҳои Роналдо назар андозем, метавон гуфт ки ӯ ва Дехея ду нафаре мебошад ки дар назди виҷдони худ осуда буданд. дар чанд бозии охир дар ҳайати Манчестер Юнайтед ягона футболбозе ки гол мезад маҳз Криштиано буд. Тен Хаг албатта мураббие аст ки пеш аз он ба тактика диққати беандоза медиҳад. ӯ ба футболбози 37 сола паси нозук доданро акнун яқинан омӯзонида наметавонад, аммо дар баробари дигарон давидан ва дар прессинг иштирок кардан корҳое ҳастанд ки аз уҳдаашон Криштиано дақиқан мебарояд. Ван Бастен ба Тен Хаг тавсия дод ки аз ҳунару маҳорати голзании Роналдо истифода барад. дар 37 солагӣ ин футболбоз 18 гол дар Премер-лигаи Англия дорад. он корҳое ки дар Аякс зери роҳбарии Тен Хаг ҳамлагар Себастьян Аллер карда буд, дақиқан аз уҳдаи онҳо баромада метавонад. агар Роналдо дар Манчестер боқӣ монад, ин маънои онро хоҳад дошт ки Лигаи Чемпионҳо аз шоҳаншоҳи худ маҳрум мегардад.
дар сериали трансфери Килиан Мбаппе ба Реал Мадрид гардишҳои нав пайдо мешаванд. Футболбози фаронсавӣ шояд дар ПСЖ монад. Қаҳрамони Лигаи 1 барои нигоҳ доштани лидери худ ҳамаи чораҳоро андешида истодааст. Парижиҳо чанд варианти беҳтарини молиявиро ба Килиан пешкаш карданиянд. Тибқи хабарҳо дар шартномаи нави Мбаппе як махсусият қайд карда мешавад. Ҳар қадаре ки ӯ дар ПСЖ муҳлати зиёдатии будубош дошта бошад, ҳамон қадар музди маошаш бештар мешавад. Ҳамин тариқ роҳбарияти ПСЖ ба ин бозингар 3 варианти идомаи кору фаъолиятро пешниҳод кардааст. Шартнома ба муддати 2 сол, бонус барои имзои он 80 миллион евро, музди маош дар соли якум 40 миллион ва дар соли дуввум 50 миллион евро. Варианти дуввум чунин аст: шартнома ба муддати 3 сол, бонус барои имзои он 130 миллион, музди меҳнат дар соли якум 40 миллион ва дар соли дуввуму сеюм 50 миллион евро хоҳад буд. Варианти сеюм бошад қарордоди ба муддати бештар аз 3 сол. Тибқи он Мбаппе дар соли якум 40 миллион ба даст меорад, дар соли дуввум 50 миллион ва дар солҳои минбаъда 60 миллион кор хоҳад кард. Чунин шартҳоро агар ба дилхоҳ футболбоз пешниҳод мекарданд, яқинан қабул мекард. ҳамчунин як мушкили дигар аст ки намегузорад Мбаппе ва Реал ба висоли ҳам бирасанд. Дар Мадрид истифодаи имиҷи футболбозон бисёр муҳим аст. Инҷо гап сари реклама меравад. Дастаи шоҳона 50% ин даромадро аз худ мекунад. Айни ҳол Мбаппе дар бораи ин андеша дорад ки оё чунин шарти Реалро қабул кардан лозим аст ё ин ки не. Намояндаҳои Реал Мадрид ҳафтаи оянда як вохӯрии дигар бо намояндагони футболбоз анҷом медиҳанд. Шояд яке аз мавзӯъҳои асосӣ маҳз ҳамин масъала истифодаи шӯҳрати бозингари фаронсавӣ ва даромади ӯ аз ин хоҳад буд. Худи футболбоз айни ҳол дар шаҳри Мадрид қарор дорад. Не, ӯ то ҳол ба Реал трансфер накардааст. ҳамлагари фаронсавӣ бо ҳамдастаи худ Ашраф Ҳакимӣ дар ин шаҳр барои истироҳат омадаанд. Гуфта мешавад ки дар ин баробар Килиан ҳамчунин ба худ хона ҷустуҷӯ дорад. Ҳамчунин президенти ПСЖ Насир Ал-Халайфӣ ҳам дар пойтахти Испания қарор дошта дар конфронси дастаҳои аврупоӣ ширкат меварзад. با همین تمام دوستان باری دارم که ایجادکاری من با شما پسند میاد. لایک، کامنتار و در کانال ابناش رو از یاد نبرید. با شما مثل هر وقت محمد گیروف. خیر برادران، در پناه الله.